Салом алейкум дӯстони азиз. Тарзи кори мисолҳои тестиро аз китобчаи марказиони тести 2026 идома медиҳем. Шарти масъалаи 41 чунин аст. Реаксияи оксиду барқароршавиро муайян кунед. Яъне кадом аз ин реаксия гузошта реаксияи оксиду барқароршавӣ аст. Ва мо шумо медонем ки дар кадом реаксие ки яке аз элементҳо дараҷаи оксишавииш тағйир ёфта бошад, реаксияи оксиду барқароршавӣ мебошад. Пас варианти А-ро мебинем. Дар инҷо гидроген плюс 1, оксиген минус 2, алюминий плюс 3 аст. Оксиген минус 2, сулфур плюс 6, гидроген плюс 1 аст. Оксиген минус 2, сулфур плюс 6, алюминий плюс 3 аст. Оксиген минус 2, гидроген плюс 1. Ягон элемент тағйир ёфтагӣ нест. Пас реаксияи оксид барқарор шуда наметавонад. Варианти Б-ро мебинем. Оксиген минус 2, сулфур плюс 4. Оксиген минус 2, барий плюс 2. Оксиген минус 2, сулфур плюс 4, барий плюс 2. Яъне дар варианти Б ҳам ягон элемент дараҷаи оксишавииш тағйир ёфтагӣ нест. Варианти С-ро мебинем. Оксиген минус 2, сулфур плюс 4, гидроген плюс 1, калсий плюс 2. Оксиген минус 2, сулфур плюс 4, калсий плюс 2. Оксиген минус 2, гидроген плюс 1, оксиген минус 2, сулфур плюс 4. Яъне дар варианти С ҳам ягон элемент тағйир ёфтагӣ нест. баъд аз реаксия ягон элемент тағйир ёфтагӣ нест, пас ин реаксияи оксиду барқароршавӣ шуда наметавонад. Варианти Д-ро мебинем. Плюмбум плюс 2, сулфур плюс 2, минус 2, оксиген минус 2, гидроген плюс 1. Плюмбум плюс 2, оксиген минус 2, сулфур плюс 6, оксиген минус 2, гидроген плюс 1. Яъне дар инҷо сулфур ва оксиген дараҷаи оксишавииш тағйир ёфтагӣ аст. Пас варианти дуруст Д аст. Шарти масъалаи 42-ро мехонем. Реаксияи оксиду барқароршавиро муайян кунед. Боз дар инҷа реаксияи оксиду барқароршавӣ пурсида шудааст. Пас мебинем ки кадом элемент баъд аз реаксия дараҷаи оксишавииш тағйир ёфта бошад дар кадом реаксия ва реаксияи оксиду барқароршавӣ аст. Яъне дар инҷо оксиген минус 2, карбон плюс 2, оксиген минус 2, оҳан плюс 3, баъд аз реаксия оксиген минус 2, оксиген минус 2, карбон плюс 4, оҳан плюс 2. бахши зиёд. Пас варианти дуруст А ба ҳисоб меравад. Дигар вариантҳоро таҳлил намекунем, барои он ки танҳо дар инҷа карбон ва оҳан дараҷаи оксишавиишон тағйир ёфтагӣ аст. ҷавоби дуруст А шуда метавонад. Шарти масъалаи 43 мехонем. Реаксияи оксиду барқароршавиро муайян кунед. Варианти А-ро мебинем. дар инҷа натрий плюс 1, оксиген минус 2, гидроген плюс 1, оксиген минус 2, хлор плюс 1. дар инҷа оксиген минус 2, натрий плюс 1, хлор плюс 1. дар инҷа оксиген минус 2, гидроген плюс 1. дар инҷо дар варианти А дар инҷо ягон элемент дараҷаи оксишавииш тағйир ёфтагӣ нест. Пас варианти Б-ро мебинем. Оксиген дар инҷо минус 2, калий плюс 1, 3 × 6 аз 6 1 гирем 5. дараҷаи оксишавии хлор плюс 5 буд. баъд аз реаксия хлор минус 1, калий плюс 1, минус 2, плюс 5, плюс 1. Яъне дар инҷо дараҷаи оксишавии хлор аз 5 то минус 1 тағйир ёфтагӣ аст. Пас варианти Б ҷавоб дуруст шуда метавонад. акнун варианти С-ро муайян кунем. Нигоҳ кунем ки дараҷаи оксишавии оксиген минус 2, хлор плюс 7, оксиген минус 2, гидроген плюс 1. дар инҷа оксиген минус 2, хлор плюс 7, гидроген плюс 1. дар инҷа оксиген минус 2, гидроген плюс 1. дар инҷа хлор минус 1, мис плюс 2, минус 1, гидроген плюс 1. гидроген плюс 1, оксиген минус 2 ва мис бошад плюс 2. яъне дар инҷо дараҷаи оксишавии ягон элемент тағйир ёфтагӣ нест. ҷавоби дурусти мо варианти Б аст. ташаккур зиёд ба диққататон.